ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам новинка ира бинен чӣ хушрӯ. Ҳамаи новинкаҳо дар магазини Заринаи духтаро, бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза 3 қатор мешава. Марҳамат рақамашон ҳам аст. Агар наёфтед нависеншона. Новинка бисёр овардаган, ози ҳамаша шумода якта ба якта нишон метиҳам. Хулас рафтем. Ино чандан? Ино 450 бо арзон мешава. 450 сомонай бо арзон меша. Дарунаш мех дорад духтаро, ғав сакак. Дабинен чихе хушрӯ қадошон дарозай. Ана ин намудаш боша кӯтоҳош духтаро. Аз кӯтоҳош мехош ҷудо меша дарунаш. Метавонед плашовки барин пушен. 380 сомон айна ин кӯтоҳош. Размеро ҳамаш размер ҳаст. Ина метавонен духтарако омада аз пеш бо бинен. Агар доставка хоҳен, рақамашон аст, доставка доран. Тамошобино, ҳози аввал майнем сумичкора нархоша шумода фаҳмонам, баъд палтоошам нишон месем. Хулас духтарако, ана ин модел мана 80 сомон. Ира бинен чихе хушрӯ. 80 сомон. Аз ин чанд рангай ҳози бо ман нишон метум рангошуна. Айна ин хушрӯ ба и чандай? Ана ин модел 150 сомон. Ана баъдан ино 70 сомон духтаро. Ира бинен чихе хушрӯ. Иам 80 сумай? 140 сумаша. Ино яна 80 сума. Мана 80 сум. Ана ин 70 сум. Мана 80 сум. И 150. Хулас ира бинен чанда ранги хушрӯ. Мана ино 80 сум. И 140 сума. Мана ин моделиш бошад 140 сомон. А иш чи? Қахшрӯя иш 140 сомон. Мана духтарако ҳози бо палтооша нархоша мефаҳмонам. Мана духтаро палтоош боша нархошон 750 сомонӣ. Мана турецки палто. Қадошон дарози хушрӯвай биненда. Размеро ҳамаш ҳастай духтарако. Рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳаст. Шумо ягон чи нафаҳмидед ё ки доставка мехоҳед, нависеншона бо шумода мефаҳмонанд. Ана и қисма бинен. Ин намудо чандан? Духтаро ин 850 сомонӣ метиҳанд. Диден чихе моделякои хушрӯи турецки. Мана духтарако 900 сомон. Аз ин да дарозаш 900 сомон. Кашмирана вай намезана, пад намезана духтарако. Мана хушрӯ. Ина ана ин модел бошад. Ира бинен хушрӯ материалаш 500 сомон шудагай. Мана ана қисма бинен духтарако 450 сомон кадом меша мегирен духтаро. Мана ҳамаш палтои фасон нархшон 450 сомон. И тарафам ина идета 700 сомон. Палто курткашон 700. И тараф бошад 450 сомон. Ана вай чи? Теди? Ана турецки теди. Чанд сум теди? 550 сомон духтаро. Марҳамат, биёин бай пеш бинен. Кардиганои турки духтаро. Мана марҳамат. Чанд та ранг омадагиай. Аҷоиб хушрӯ якум сортуш. Турецки тоза. Нархш чандай? 300 сомон. Иҷада бисёрай духтаро. Зималина ҳамаша нишони тим рангоша бинен. Чихе фасонай. Иҷада ҳамаш ҳархелай ая нархошон 280 250 сумаям ҳастай кардиган. Хулас шумо нависеншона бо шумода мефаҳмонанд духтарако. Мана баъд инчунин анамихе туникои дароз киртабуре дарози хушрӯан турецки. Аз иноям чанд та ранг доранд. Чанд сумаиё? Ана ин намудаш 280 сомон. Ашай турки тозаш. Мана бо сиёҳуш ҳастай духтарако. Бинен размерашон беҳад размеракои хушрӯ. Фасон. Ин намудаш 250 сомон турецки. Киртаи дарозаш. Диден духтаро. Инам ино ҳамаш киртаян. Духтаро киртоҳои ана ин намудам ҳастай. Диден ино чанда? Ина ёша бинен 250 сомон. Турецки. Мана чанд та ранг дора духтарако. Ино стандарт ана без размер ниян. Мана духтаро стандарт без размер. Метавонен ки
омада бо айпеш хитон бинен. Тарафа бинен. Тарафдам хушру ҳамаш. И тройко двойко я. Ёям кардиган киртай. Иҷдо. Аҳа. Кардиган 250 сомон, кирташ ҳам 250 сомон, турецки. 280, мо духтарако дидена? Чиқа хушру. Ана баъд бод ҳаста занаи двойко. И двойкотон чанда? Турецки. 350 сомон. Мана духтарако турецки тоза 350 сомон. Ана баъдан бо новинка омадагия, новинкарам шумода нишон метем. Марҳамат хоҳишмандо. Тройка, беҳа тройкаи хушру омадай. Кардиганшам дарозай. Баъд вайшам дарозай. Туникашам дарозай. И нархиш чанд будай? 450 сомон ко материалошон хушру айки духтаро. Ина. Ина. Се ранг дора. Духтарако каседа дар кора мисол сиёҳуш ё бежвиш хичонда нависен, шумода сурат мепартоян, рангоша бинен. Ана ин намуд двойка ҳаст. И чандай? 300 сомон двойка. Диден духтаро? Платьяи дарозу, баъд кардиган. И тройко чандай? Тройко арзон шудан. Ино 350. Ина 350 сомон тройко. Духтаракои двойкара бинен чӣ хушру, двойкаи Луи Витон. Марҳамат беҳад хушруча. Марҳамат нархиш 250 сомон. Тамошобиноиро бинен. Аз ин чанд тарангай? Размер дорана? Материалшон бамбукай духтаро. Марҳамат стандартан, размер надоран. Ина нигоҳ кунен. Иҷада бо инаи рангиш ҳастай. Баъда на ино ҳастай. Амёям 250 сомонӣ. Баъда наи рангиш ҳастай духтаро. Нависонам бо ма расмошаравон шуда. Духтарако нависеншона бо дигар расмошона мепартоянтона бинен. Чанд та дорана? Беҳад хушруча. 250 сомон. Ҳами рангиш хушруиқа. Ана баъд турецки двойка омадагия духтаро. Аз ин мо юбкадороша шумода нишон дода будем. Аз ҳисобе ки бисёр хоҳишид ки бурукдоршам боша бо беҳтар мешава. Марҳамат бурукдорошам омад. Нархиш чандай? 260 сомон тамошобино. Ино размерашон стандартана. Мана рангоша бинен духтаро. Коричневи дора. Мана. Шумо нависеншона бо суратора мепартоянтона. Ҳозир баъда на ин тройкорам нишонтена. Инаям новинка духтаро. Беҳад хушру. Тройка. И чандай тройка? 350. И юбка дора бо чӣ дорад? Брюк дора ва рубашка. Брюк дора духтаро, свитер дора, баъд амхе кардиган дора. Як бор дигар нархш 350 сомон турецки. Қа хушрӯи тройка духтаро, бовар кунен аҷоибот. Мана иам расветка дора, дигар расветкоша метонен нависеншона, суратошона партоянтона. Мана. Ана баъд двойка омадагиай, марҳамат ангуркаян бинен дарозан духтаро. Нархиш чандай? 300 сомонай. Мана тамошобино. Ангуркаи хушру. Бо айпеш биёен бинен. боварӣ дору мақбултон меша. Иноям чанд ранг дора. Шумо метавонед нависеншона бо сураташа мепартоянд. Айнаи полосатиё чи? Инаёям двойкан. Инаё то зонура места 280 сомон. Мана хоҳишмандо омада бо хушрутар аз пеш дида баъд метавонед харидорӣ кунед. Баъд двойка бо ҳаст анаина хушру. Ино аз зону боло меистанд духтаро. Инам ангурка. Нархи чандай? 280 сомон. Мана хоҳишмандо беҳтарин варианто. Ана духтарако распродажаем ҳаст. Таи нуқтаи савдо дад ҳама чизошон арзон кардагиянд. Ина бинед спортивни начосдор ҳамроҳи брюкуш чанд сум? 150 сомон. Анамхе двойка. Аз вай чанд ранг дора духтаро. Ина дарозошам ҳаст. Ихлиштоқая? Чанд сумай? Бинени қад хушрӯи спорт стил духтаро. 150 сомон ҳамроҳи брюкуш. Мана биёен каседа дар корай бо нархи арзон харидорӣ кунен. Марҳамат духтарако иҷада бинен ҳам қабор бисёрай.
Инамино ҳамаш распродажа. Бо ягон тай дигашам нишонтиен. Чанд сум шид? Мана турецки куртка жимпир 200 сомон шидай. Иша бинен бо чихе хушру 200 сомон. Аҷоибот. Анамҷа ҳамаш распродажа духтаро. Мана ишу бачаям 200 сомон. Кардигана туникаян. Мана ёра бинен чанд сум? Мана тунико 150 сомон турецки платья балишмерка дарози хушру духтаро. Ба назар гирен. Духтарои рабинен турецки джинс. Чанд сум шид? 200 сомони рабинен. Турецки тозаш. Хулас бори турки бисёри ҷада. И кожане чандай? И кардиганаки кожане рабинен. Фасон дарунуш начос дорад 200 сомон нархаш. Ана баъд иҷарам нишонтиен. Турецки ангорка. Мана и ҷимпирако рабинен чихе хушрӯ. Ино чанди? 18 ранг дорем 130 сомон. Мана ҷимпиракои турки хоҳен духтаро 130 сомон ангорка. Ира бинен чихе рангои хушрӯ. Аҷоибот. Мана чанд та ранг дорад? 130 сомон шидагай беҳтарин нарх. Расветкош дар ҳақиқат ҳам хушрӯанд духтаро. Мана 100 сомон. Мана модел 100 сомон турецки. Бомберам 100 сомон шидай. Бомбирои начос дорай духтаро. Мана тунукош нест. Ана кирто рубашкои дарози хушрӯ 100 сомон ая кирта 150 сомон турки. Мана сиёҳшам ҳаст тамошобино. Бо омада аз пеш бинен хоҳишмандо. брюкои ҷудогонаи турки хоҳен духтаро 100 сомонӣ. Мана аҷоиб хушрӯ 100 сомон турецкиёш. ира бинен иам хушрӯ духтаро 100 сомон штагай. Марҳамат. Распродажа бисёр духтаро бо метавонанд ки нависен бо маълумоти бештар аз хичон гирен. Распродажа бисёр доранд. Мана духтаро курткао арзон шидан. Бинен курткаои турецкиян. Ино қимат будан. ҳозир нархшон чанд штагай? 250 сомон. пеш 450 буд. ҳозир 250 сомон. мехошон ҷудо мешава. тоза туркия. нархшон чанда ин намудоша? ишам 250 сомон. беҳад интихоби хушрӯ духтаро. нархи арзон турки. Мана баъд аз анаин бизрукавко аста. ино чандан? анаин моделош бошад 150 сомон. марҳамат метавонен бо омадаи пеш бинен хитон. бори дигар такрор мекунам ки навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза 3 қатор пешниҳод шидагӣ буд. 200 сомон қахшруае рабинен духтаро бо пеш бинен аҷоиботай. баъд ишам 250 сомон курткаи ғавси хушрӯ. ина дута ранг дора. беҳад ғавсакан. ҳамаш качествени боро. марҳамат нархи беҳад хуб гуфтагиян духтаро. биёен бо айпеш хутон мебинен. касе ки доставка мехоҳад рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳаст. нависен бо маълумоти бештар аз хичон гирен. бо хоҳен расмоша мепартояндтона. бо ҳамин навори имрӯзаро мо ҷамъбаст мекунем. хайр саломат бошен.